давай партошку бинем шеройнар нигах кунед. Ин амудаш ҳастад силта. Бачата шахлош номуш апаста. Бародари азиз, ин силташ барои бародарои ҳастанд ки мақсад фарзанду аки и фарзандор нашидан бародари и аки аввалаш парвардигор худаш не ки бародари азиз ҳамин чизам барои ҳамин хел шахсиятҳо баровардагианд кадоме ки мехоҳад бародари азиз марҳамат занг бизанен айни ҳол спика рафтистай харидорӣ кунед шеройнар. Ана бародари азиз, ин амудиш ки шумо мебинен ин мазе ки шумо мебинен бародарҷоно барои бародарое ки шамол хӯрдагианд миёнашон дард мекунад ку бародарҷоно ин барои ҳамун хел шахсиятҳои бародари азиз мақсад миён поҳолу бойҷо. Бародари азиз, ин амуде ки мебинем бародарҷоно ин амудаш барои бародарое ки гемарой доранд бародари азиз гемарой мақсад барои бародарое ки гемарой доранд ва бародарҷоно ин амудиш ки мебиненш ки ин амуд шеройнак